салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯза видеои мо сар мешавад распродажа инами хеле штаплои хушрӯ паладнояй размери 54, 56, 58 ҳастаи в наличии. чизе ки дар хона мондай озима мехоҳам распродажа када фурӯшимшона, барое ки ближайши як моҳ якним моҳ плани гӯем бор заказ кардан надорум. Якм сабабаш ҳамияе ки бояд ай квартира дигар квартира равем гӯем кӯдака садик туғри канда кор бор гӯем бисёртарай. Бояд причинаи важнаи дига ҳаста ки иншоалло дар влогои оянда баъд мефаҳмед. хулосаи гап ки ҳамихе шенида омадам ки чизе ки дар хона ҳаста и видеои пешинай ма ай каналам скачат карда айнам озвучка карда парафтестам шумода. материалаш штапела штапли ғавс билмандо меган штапли ғавсаки ҳамихел гӯем беҳад бақувватаки хушрӯай. ай ами се дона мондагиай размери 54, 56, 58. айнаи штапелам размери 52 ҳастай, баъд 56 ҳастай, 58 ҳастай. ирам се дона мондагиай. нархҳои чизе ки дар ҳами рӯи экран мебинед ози чӣ намуд киртае ки мебинед нархҳошон 1400 рубла духтаро ки даже ма ба ҳамин нархатам гирифтагӣ нестам. мехоҳам арзон фурӯхта гӯем хонаро холӣ кунам ки бори бисёр кати кучокуч якҷо рафтан қинаи душворай. бо ҳам қати ма оли бор заказ кардане ки нестам. тез бор дар каналам видео ки напартам барои савдо сустар мешавад. мехоҳам чизе ки ҳастай барвақтарак фурӯшум шавад. баъд ки кае ки бо сар кардам бо ай борои нав бо гӯем бо корма давом тиём. дар канали ма фақат размероам майда мешавед. размери калон ёфтаам қим буд. неки мутаассифона ҳозир ин кори дига давом додан наметавонам. барои ҳамин нархи арзон ҳамин чизое ки заказ кардагӣ будам охирон бор мефурӯшумшон. марҳамат кадомида дар кор боша. инаи спортивни размери 46, 48, 50, 52 ҳастай. нархишам 1400 рублай. дӯстони азиз марҳамат заказ кунед кадомида дар кор боша. доставкаи ма ба почта Россия ба ҳама шаҳри Россия роӣ мекунем. марҳамат. тамошобиноне ки дар канали мо барвақт обунан борои мо харидагианд медонанд ки гӯем ма фақат борои нағз мебиёрам камтар қиматтарам боша качествоашон нағзан. баъд ман через посредник кор мекунам барои ҳамин мада камтар қиматтар меғалтам боро. диюм сабабаш ки дар шаҳри мо гӯем дар ҳамин шаҳри Тюмен имина ҳамо каргое ки мебиёрад чизора нестай гӯем пункташ. аввал гӯем Алфа Карго Екатеринбург мерава. баъд курьера бо ма пул метим ки ай Екатеринбург ай карго гирифта бо ба Magic Trans тарафи Тюмен роӣ куна гӯем бо Magic Trans доставкаша пул меспорам. барои ҳамин камтарак нархҳо гӯем камтарак қиматтар меғалта. не ки ба ҳамин нарх навош меарза. ма борои качествени чизои нағз заказ мекунам. одаме ки қатиш кор мекунам боваринокай ягон вақт гӯем подводид накардай. ҳама вақт чизе ки мегум ҳамон чиза роӣ мекуна. гӯем качестваи чизошда борошда гап нестай. ма ҳамин чизое ки дар гӯем каналам ҳастай пашти ҳамаш гирифтагиам ба хидмат. айнами киртаи сиёҳам гирифтагиам ки ҳозир часта дар влогом мепӯшум. албатта ки шумо намебинед. ҳамин лабои доманаш мумкин маълум ҳастай нестай дар влогом. не ки беҳад материалаш сабуки хушрӯ размери гӯем ҳама майдаша гирифтам. камтарак маламерид мекуна. беҳад атана сабуки партофтаи хушрӯ ки места ҳозир ҳаво гармай ҳам хеле киртоо гӯем удобна пӯшиданаш. инаишам штапли ғавсака ки хушрӯай остинош маишняй дӯстони азиз. размери 50 буд наи штапл. вай гликалони сиёҳ размери 54, 56, 58 ҳастай в наличии. неки маламерид мекуна. 54-ш 52 да мерава, 56-ш 54 да мерава. ҳам хеле гӯем як размер маламерид мекуна. ба айнои сирхиёз нишон додам. видеои ма скорша камтар тезтар кардам успед накардестам. ай вай размери гӯем ай 46 то 50 ҳам хеле ай чизе ки дар видео дидестен дӯстони азиз. инаиш 44 размераш ҳамаш нархош
1400 ғайри айнами двойка ира 1500 марҳамат кадомда дар кор бошад нависен 1500 метиём гӯем ки ба ҳамин нархдам дажа гирифтагӣ нестам хай маҷбур ҳози зарурум барои ҳамин мефурӯшам марҳамат кадомда дар кор бошад нависен ай ида дона мондагиай ай бисёри борои ман ҳамин як донаи дудонаи максимум аму штаплое ки дар сар нишон додам 3 донаҳай айнаи тамоман як дона мондагиай 48 размераш 1400 инам гӯем метиём кадомда дар кор бошад марҳамат нависен дастафкаи ма ба ҳама шаҳрҳои Россия ҳастай равон мекунем муддати гӯем ҳамин 3-4 рӯз то як ҳафтара мерава мераса ҳамин рӯзе ки заказ кардем ҳамин рӯз дар худаш мо заказтонро оформит карда трек номертонро роӣ мекунем рафта гӯем дар почта меспорем чизтона ҳозираша дар ҳамин пеши почта ки наздики ҳастам мехоҳам ҳаминҷа будагимда ҳама боро мароӣ кунам ки баъд гӯем оянда кӯдакҳои майдакати давдав када нагардам